ҳамқа материали зур акция дафти дагай духтаро ҳози нишонтон метиям ина бархатои тоза 700 сомона будам. ина нигоҳ кунедам хеле сангчадоро ина диден дусимои оригинал Алманал я качестве зурш. духтаро нигоҳ кунед сангчошам тозаяй ҳози акция дафти дай 700 сомон буда ҳози чанд карден 470 470 сомон марамад ина дар кортон бошад 470 сомоне ира бинен расвет коша бинен бо чихе хушра хидиш аями бархтиш маълума ина ай блески бархтиш хидиш бифаҳмен ки чихелия ина сиёшам хушрувай талха баргшам ишам мақсад ҳамаш расвет кош фасонакан марамад духтарако рақамошонам мемонум фақат доставка доран ҷошда бурда шумода доставка мекунан 470 сомоне шок хидиш ҳами материал бесан чаш худаш 600-700 сомай барои ки бори оригинал шадиден духтаро иҷада бошад санчадор 470 сомон холои туйдор духтарако занҳое ки ягон ҷо бояд биравен киртаков тестен марамад заказ кунен бурда шумода расонан ози сангчоша нишонтӣ мебинем хеле ай сангчош мақсад духтарако ина дар кортон боша ина расчётотона бигирен янамуд сеткои фасон омадагай охи духтаро бои ина бо ҳамаш кори дастӣ рафтагай духтарако хушругиша бинен фасониша бинен ина духтаракои туйдор холои туйдор марамад биёен ҳатман биёен аз анамиҷа харидорӣ кунен ина нархи пеш чанд сум будами пеш чанди мефрухте Пеш 600 сомон буд ҳозир боша 420 сум 420 420 сомон духтаро дидена 600 сомона сетични 420 сомон шидагай мана беҳад расветкои хушру дора фақат успед кунен ки тамом нашава мана ҳозирашда нархишам хеле ай ояндада шояд қимат шава шояд арзон шава иша ҳичи гуфта наметонем духтаро ҳози ки шанс дорен тамошо кунен интихоб кунен харидорӣ кунен ана кори дастиёра духтаро пирсида биден ина марамад бо омадагиай чанд расветкои фасонаки хушруваки хадавоюш метавонен интихоб кунен бурда доставкатон мекунан бархати оригиналка тайёр шудагиай духтаро ҳамаш кори дастиай ё ҳамаш материалои қиматӣ будан ози аксия дафтидай 750 сомон мана касседа дар корай бинависен шад доставкатон мекуна нигоҳ кунен ишаишда хушрӯ не малина цвечам фасони бадай арусако духтарако фақат интихоб кунен ина тамошобинони азиз боз ҳам як материали фасони хушрӯви дига акция дафтидагай армански шолкай мана марамад санчадор шишая санчош армански шолкай ана гӯш кунен ҳами материал 800-900 сомон будай ҳозир бошад акцияда чанд сум каде 450 сомон ина 450 сомон шудагай интихоб кунен вай хушругиша бинен ва духтарако дидена мана марамад расветкош ду рӯз пас ҳами чизам мековен арусако духтарако бори арзони дастрас дар кортон боша ҳатман ина бинависен диден 700-800 сомона 450 сомон расветкои хадавой иш бо амбре будай ва ини фиолетовиша диден духтаро бо амбре будай болошанем хеле сангча дора ина дар кортон боша духтарако ишамам хеле дурангай вай иқа хушрӯчаян вайш материалаш армански шолкай мулоимаки хушрӯча наден ишаишда хушрӯ 450 сомон акция кати 450 сомон мана и малина цвечам бинен цвети хадавой иш ярангаяй духтаро марамад ҳамаи расветкои топовияй нархои беҳтаринай ина ишам дурангай духтаро ина 800 сом буд ина 450 сомон шид мана духтаро нигоҳ кунед дидена лекин кам мондагай расчётотона бигирен ки кам мондагай